салому алейкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз. Чӣ хеле ки мебинед мошини бародарамо Ака Исроил дар маркази ноҳияи Айнӣ дар назди қасри фарҳангӣ ба номи Нақибхон туғра устод. Дӯстои азиз, бисёр саволот шуд ки он кас куҷо ба мана кас маркази ноҳияи Айнӣ ба худохат бороя аз пагоҳ тақсим мекунанд. Иншоаллоҳ бар рӯзи сешанбе иншоаллоҳ бо ба роҳ мебироянд. Боротона ҷамъ кунед, тайёр шавед, ҳама чиза ҷамъ кунед. Дӯстои азиз, аз холодильник сар карда чизои таҷҳизотҳои зиндагӣ тамоми чиза расии ёфтанаш осон чем дар ин ҷо мақсад. Ҳама чиза ҷамъ кунед, арзон харида дар сайтҳо. Ин одам рӯзи сешанбе худохоҳ роҳ ба мебироянд. номерошон дар зери навор мешавад. Ногуфта намонад авиакаси моам дар кор билетҳо ози арзон шудагӣ 9000, 8500, 10000 билетҳо аз Россия ба Тоҷикистон. номераи ман низ дар зери навор мешавад. Дӯстои азиз, мана борид мебинед 196 дар маркази ноҳияи Айнӣ. Дӯстои азиз, дуюм мошинашон уже қишлоқ ба баромадагӣ, ду мошин омадагӣ. Дӯстои азиз, бора ҷамъ кунед. Иншоаллоҳ 50-60 кило ки зиёд шуд, канали фикри шумо гам мезанед, скидка аз 50-60 кило зиёд шуд, обязательно аз номи ман гап занед, скидка мешавад. Салому алейкум.